ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш ТЖ. дӯстони азиз, дар инҷо навор 12та мошинои нав қабул кардем ки пешкашдо мекунем. Мошинои арзон, мошинои ҳар гуна ҳастанд ки аз ҳар шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ки ба мо фиристоданд ки мо реклама кунем, пешкаши шумо гардонем. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кора. Мо дар видеои оянда мошинои гуфтагидона ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорем, барои фурӯхтан, метавонед ки дар номерои имо ба мо рой кунед. мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экран аст. дӯстони азиз, мо бошад навора сар мекунем то охираш тамошо кунед. ай нархҳои мошинои мо бохабар шавед. навора сар мекунем, рафтем. Якм мошини фурӯш мо бардон аст Lexus RX серия ки соли бароишаш 2006 сола ки мегад американская суди фурӯш мегад бензини холия мегад тоқа бензин ки гашта умуман газа даги нест. объем мотор 3.3 литр, коробкаш автомат, мошин мегад дар ҳолати хубе беҳтарин қарор дорад. 4 диска, 4 балони 80%, салон кожаний салон, яъне ки кондитсионер, электропакет, яъне ки мошин ҳамаи чизҳои дар кодиш аст ки ҳамаш раъной кор мекунад бе ягон камбудӣ. мошин дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш 95000 сомония ки ба телефон мегад савдо намешавад. кадоме ки мехарад мегад срочно сум далокра дар назди капоти мошин мегад савдо мекунем. мошин ягон расход, ягон камбудӣ нест. тоқа дар назди капоти мошин мегад савдо мекунем. ба донез ки Lexus RX 2006 сол аст. ба кадоме шумо агар хеле мошин лозим аст, маромад рақамош мондаги метавонед ки дар рақамош занг занед, пурра карда дига маълумотша гирен. аз шумо хоҳиш ки фақат лайкотон мондан гиред ва силкаи видеонавори моро дар имо васаптон падиса кунед. мошини фурӯшии навбатӣ аст. бардон азиз, Opel Astra F аст ки дар кузуфи седан, соли бароишаш 1991 сола мегад ки неки ранги 95 мегад, сайсенш беҳтарин ай. хобсуичвариш бензин, газ ҳар дар кор мекунад. объем мотораш 1.6 литр простой, коробкаш механика аст. мошин мегад дар ҳолати хуби техника қарор дорад. мегад 4 балоноша мегад пачка мегад соҳибшон, яъне ки ҳуҷҷат, салон тоза, мошин учёт буродагӣ аст, яъне ки магнитофон, аккумулятори нав, ягон чашкош мегад задаги пӯстаги варид надора мегад. мошин мегад ягон расход надора мегад, расход намекунем мегад соҳибшон. ҳаме хел маълумот додагӣ аст ки ягон расход мегад мошина намекунем. мошин дар шаҳри хуҷанд бостонии айни ҳол нархаш 16500 сомония ки нархи ахиронша мегад дига арзон намешавад. мошин мегад 100% тоза дуруни шаҳр гаштага бадарум. кадом то ки харидори аниқ бошад, маромад рақамошон аст, метавонед ки дига маълумотша пурра карда аз ҳамин рақамҳои поёбона гиред. марҳамат. мошини фурӯшии навбатӣ аст. баъдро Mercedes-Benz E-класса ки Европа мегад соҳибшон, солиш 2008 сола ки суди фурӯш мегад бензини холия аст. объем мотор 3.5 литр, коробкаш автомат ки мошин мегад дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин мегад 4 диска, 4 балони 90%, салон тоза, электропакет, кондитсионер, полни худ объемния. мошин мегад ягон расход надора мегад, ҳамаи расходош кадаги аст. бардори азиз, рости гап маълумотош бисёр мегад, ки ҳамаша гуфта наметавонем. ҳамаш сатфе тоза радной аз худаша. мошин дар шаҳри Душанбе айни ҳол нархаш 99000 сомония ки ба телефон нев дар назди капот мегад срочно бо савдо ҳам мекунем. бо нархи арзона мегад 2008 дӯстони азиз ки 99000 сомон нархи арзона. бо ҳамира мегад муомила мекунем дар назди капоти мошин. ба кадом шумо агарам хемерсои Е-класс дар кор бошад, маромад рақамошон аст, метавонед ки пурра карда гирен. аз шумо хоҳиш ки фақат лайк мондан фаромӯш накунед, дастгиритона яъне ки мондан гирен лайкотона. мошини фурӯшии навбатӣ аст. бардон азиз, Toyota Camry аст ки 2008 сола ки дубайская мегад соҳибшон. хай дига маълумотша аниқ карда мегирен. судиш фурӯш мегад бензини холия аст. объем мотораш 2.4 литр, коробкаш автомат, мошин мегад дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин мегад 4 балони пачка, 4 диска, кондитсионер, кожаний салон, яъне ки мошин мегад кожаний салон, мебелния мегад, магнитофон, сабвуфер, мултирул, задни камера, маслаи таъдид намехӯрад, коробкаш 100%, яъне ки мошин ҳамаш 100%, кондитсионер, тонировка ҳамаш яъне ки 100%. дӯстони азиз, мошин дар шаҳри Душанбе айни ҳол нархаш 95000 сомония ки савдош мегад дар назди капоти мошин мешавад. кадоме ки мега агар 5000 10000 арзон кардани боша мега умуман занг назана мега, яъне ки бисёри баъд арзон намешавад. дӯстони азиз, аз 5-10000 сомон яъне ки хеле арзон накунад мега соҳибош ки арзон мешавад камтарак. мошин мега тоза ягон расход надорад. кадом ки мехаред рақамошон дар пои видео маст, агар маълумот дига маълумотша аз рақамошон гиред.
ماشین فروشی نوبتی است بعد عزیز اوپل استرا اف است که در کوزفی کاروان است سال برای 6997 سال میگه صاحب شون سوئیس فروش بنزین گاز هردش کار میکنه объем мотораш 1.6 литр простой коробкаш механика аст мошин мека дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мошин 4 дискаҳои рамашка 4 балонаи миёна средни раднои краска магнитофон салон ҳамаш кор мекунад ки мега срочно сум дар кор мега чи магазина корхона ҳуи кадеса мега соҳиб шуд яъне ки сум дар кор мега бо нархи арзон мефурӯша мега яъне хе нархода мега 97 сол ёфтан қина бадро хайбо ани қада мегирен мошин дар шаҳри душанбе айни ҳол яъне ки дар пойтахт нархаш 25000 сомон яъне ки боз мега камтар дига муомила мекунем мега срочно сум дар кор бадро ва кадоми шумо гарам хе опел караван нархи арзон ки лозим бошад 97 сол маромад рақамошро мондага метавонед ки дига маълумот пураша гирен аз шумо хоҳиш ки фақат лайк монданро фаромӯш накунед ин қадр дастгиритона кунед мошини фурӯши навбатии сабадрон дайво некси аст ки свети серебристи соли барои 1997 сола мегад соҳибшон сӯзишвориш бензин газ ҳардаш кор мекунад объем мотораш 1.6 литри простой коробкаш механика аст мошин мега дар ҳолати хуби техника мега не ки дӯстони азиз серавон расход дора мошин расход дора штоби расходро бигирем мошин дар ноҳияи восиат айни ҳол нархаш 7000 сомон яъне ки боз мегад муомилаш дар назди капот яъне ки мошин ҳай соза не ки расход по-любому дора барои ки хитон айсротошо бинен мошина расходша гуфтагӣ нест яъне краска ягон расходе ки дорад 2-3-4 сомон мумкин расход дошта боша яъне ки баъд мошина тенҷ мешава кадом то ки хай мехарен намхи некси арзон бо ин рақамош аст фақат одамони харидори аниқ боша гуфтага соҳибшон занг зананд дига маълумотша ба шумо мефаҳмонам маромад занг занед дига маълумотша гирем мошини фурӯшии навбатии садусони азиз ваз 2101 аст ки мошини советский чихеле ки шумо дар комментария хоҳиш карда будем баҳри шумо омода кардем соли барои 1983 сола ки сӯзишвориш бензин газ ҳардаш кор мекунад объем мотораш 1.6 литри простой мегад соҳибшон яъне ки коробкаш механика аст аккумулятораш нав аст балонош средни яъне ки мошин мега дар ҳолати хуби техника мега хайбо кадом ки ягон душа нафаҳмиде ай худашо ани қада мегирем мошин дар тарафҳои душанбе аст бисёр яъне ки тарафҳои ҳисор дар нархаш 7000 сомонӣ аст ки боз мегад савдо ва муомила мегирем дар назди капоти мошин срочно мега сум дар кора мошина бо нархи арзон мефурӯшам ва кадоми шумо гарам хеле мошин лозим аст маромад дига маълумот пураша аз рақамошон гирен шумо агарам хали мошинаи фурӯшӣ мошинаи калон яъне ки хона замин квартира чизе ки дошта бошем дар номери имейл васаб роя кирем мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем мошини фурӯшии навбатии сабадрон опел сидан аст ки молодёжни соли барои 1994 сола ки сӯзишвориш бензин газ ҳардаш мегад кор мекунад объем мотораш 1.6 литри простой коробкаш механика аст мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мошин номерои транзит магнитофон салон тоза яъне ки раднои краска балонош яъне ки миёна 50% яъне ки 60% 50% хеле састияне бадрон мошин мегад срочно мефурӯша мега мошин 100% мегад соҳибшон хай кадом то ки аниқ харидарем мошин як бор дига бо аниқ мекунад расход яъне ки камбудиш аз соҳибшон мепурсем ки чӣ камбуди дора гуфта баъд қадишон нарх мекунем мошин дар тарафҳои душанбе баъдо нархаш 22000 сомон яъне ки боз савдо муомила дар назди капоти мошина мешавад дӯстон мошин хай 94 солаи нархаш 22 бо хай арзон мекунад кадоми то харидани аниқ боше маромад дига маълумот шакре моторо мегад сатфои тоза фақат лайк мондана фаромӯш накунед аз шумо хоҳиш мо ҳамин аст мошини фурӯшии навбатии сабадрон бояд тайга аст мерседес бенз Е-класс ки соли барои 2007 сола ки сӯзишвориш бензин газ дорад кор мекунад объем мотораш 35 литр коробкаш автомат мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад мошин мега 4 диска 4 балонаи пачка электропакет салон тоза старт стоп яъне ки ҳамаш кор мекунад ҳама чизои радно мега ягон камбудиша нафтаи ки мошин мега тоза ҳа яъне ки DVD самбуфер яъне ки ҳамихел чизоша дора бадрон хайбо кадомиша ки нафаҳмиде аз худашон аниқ қадам мегирад ки кожини салон ҳамаш 100% мошин дар пойтахти бадрон нархаш 97000 сомон яъне ки савдо муомилаш дар назди капоти мошин мекунем мега муомилаи хуб дорад мега срочно сум дар кора дӯстони азиз баъдроне ки ҳам хали мерседесҳои Е-класс арзонтар пӯштадин шумо ба вариантҳои хуби 2007 аст боз савдо мегирад свети сафед радно яъне ки свети хадавои света метавонед ки дига маълумот пураша аз ҳамин рақамҳо гирем шумо агарам хали мошини фурӯшӣ дошта бошем барои реклама кардан метавонед ки суратҳои оригиналша қатъи маълумоти пурраи мошин дар номери имейл васаб роя кунем фурӯшда рекламада мемонем мошини фурӯшии навбатии сабадрон ваз 2110 молодёжни аст ки соли барои 2002 сола сӯзишвориш мегад бензини
холи аст ки газ надорад мегӯяд объем мотораш 1.6 литри простой коробкаш механика аст ки мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошина мегӯяд соҳибшон нав мегӯяд мотор карда мегӯяд 4 та баллонаи миёна 4 та дискаҳои худаш электракам дора мегӯяд яке электрак нави дӯстон электропакет ягон чи хали гуфтагӣ аст мо ҳам нафаҳмидем мотор суд аст мотора мегӯяд нав кардем яъне ки салон тоза срочно мегӯяд бо нархи арзон мефурӯшем. Мошин дар Душанбе аст нархаш 10500 сомон яки дигар маълумот дигар маслиҳати арзон карданаш мегӯяд дар назди капоти мошин ба телефон умуман савдо намешавад бадрун. Ба кадоми шумо гарам хали ваз 210 лозим бошад марҳамат рақамошон мондага дар поини видео метавонед ки дар ҳамин рақамошон занг зада пурра дигар маълумотша гирем. Фақат аз шумо хоҳиш ки лайк монданро фаромӯш накунед ва ссилкаи видеонавори моро дар имо ва ватсаптон позитсия кунед. мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдрон ваз 2109 молодёжни аст ки соли бароишаш 1993 сола мегӯяд соҳибшон яъне ки судифурӯш бензин газ ҳар даш кор мекунад объем мотораш 1.6 литри простой коробкаш механика аст ки мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин мактафон самбуфер яъне калонкои соз ва дискҳои худаш яъне дискҳои сода яъне ки бо қатъи баллонои нормали миёна мегӯяд соҳибшон мошин мегӯяд 100% нашуд ҳуҷҷат и чизо нагон чи гуфтагӣ нест. мошин дар ноҳияи айни ҳол қарор дорад. нархаш 8500 сомон яки боз мегӯяд савдо ва муомила мекунем. вариантҳои алишам ҳаста ягон нексиё ки мошинои эспро бошад мегӯяд алишам мекунем бадрон. хай бинед кадомтон ки мехаред арзон мекунад дар ноҳияи айния кадоме ки алиш мекунад алишам мекунад. вариантҳо дорад мошин мегӯяд хай соза дар ҳолати миёна ки 100% мегӯяд соҳибшон. маърамат рақамошро дар поини видео мондаги аст метавонед ки дигар маълумотша гирем. боз мегӯяд арзон мекунем баллонош мегӯяд соза мегӯяд ягон расходша нагуфтагӣ нест бадрон. маърамат занг занед дигар маълумотша гирем. мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдрон ваз 2106 молодёжни аст ки соли бароишаш 1988 сола ки судифурӯш мегӯяд бензин газ ҳар даш кор мекунад объем мотораш 1.5 литри простой коробкаш механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. раднои краска мегӯяд намихи сиёд аст 4 та баллонои 50% миёна дискаҳои худаш раднои краска салоншам нормали мегӯяд мошин мегӯяд хай дар ҳолати миёна мегӯяд ки 100% мегӯяд яъне ки састенч хубай дар ҳолати кория мегирӣ ҳай мекунӣ. агар кадомтон ки хоҳед хай бо камтар расход мекунед бо мошинча тенҷи бад мешавад срочно мегӯяд сум дар кора бо нархи арзон мегӯяд мефурӯшем. мошин дар ноҳияи конибодо яке шаҳри конибодо айни ҳол қарор дорад. нархаш 7500 сомон яки боз мегӯяд савдо ва муомилаи хуб мекунем. мошин чанд қай дасти як одам нагашта бардон азиз яъне ки шумо дар комментария хоҳиш кардем ки ҳамхали мошино кофта арзон шама ина баъди шумо омода кардем бардорон рақамошон мондаги аст метавонед ки пурра карда дигар маълумотша аз худашон гирен. агар шумо ҳамин хел мошини фурӯшӣ хона замин квартира мошин дошта бошед роҳӣ кунед дар видеои оянда реклама мадонем. ин буд 12 мошини фурӯшии мо то видеои оянда худо нигҳбонтон.